ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом Тиҷей. Айни замон дар Қараболо қарор дорем. Дар ин ҷо худи Қараболо, яъне шаҳраки шифобахш, эстакада. Дар ин ҷо барқи тоҷик ва аз ин тараф роҳ ба сӯи 82 ва 102 микрорайон. Хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст, дар 91 микрорайон. роҳаш хеле рост мебошад. бисёр бад гап намезанем, рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дар он ҷо барқи тоҷик, эстакада, поликлиника. ва аз ин тараф ба тарафи рост равем, роҳ ба сӯи Калинин ва Мачтина. ба тарафи чап гардем, роҳ ба сӯи 112 микрорайон. хонаи имрӯзамон тамошобинони гиромӣ дар ман ҳамин бинои навастройка ҷойгир аст. марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 15 ошона иборат аст. хонаи имрӯзамон дар 9 ошонааш ҷойгир мебошад. ҳоло ҳуҷҷатҳо шартнома, лекин техпаспорт омода шудааст. марҳамат, ман ҳамин подъезд мебошад дӯстони азиз, дар 9 ошона. дӯстони азиз, дар 9 ошона ҷойгир ҳастем. мактаби байналмилалӣ садик дар Қафош боз мактаб аст. хулас минтақаи хуб. бар ман ҳамин ҷо раҳи мошингард, дар он ҷо ҳам раҳ аст. марҳамат дӯстони азиз, ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошад. аз ин ҷо ҷои зинапоя ва дар ин ҷо дута лифт кор мекунад. мана ҳамин лестничный площадка мебошад дӯстони азиз. чӣ хеле ки мебинед, дар бино аллакай интернетам, қатъи IP телевидениям гузарондагиам метавонед дар хонатон пайваст кунед. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага бо масоҳати 61 метри квадратӣ дар 9 ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 15 ошона иборат аст ва ҷойгир мебошад дар 91 микрорайон, наздикии барқи тоҷик. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо ҳаммом, ҳоҷатхона, якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра ва дар ин ҷо ошхона. дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, коридори хона ҳамаш кафел кардагия ва хонаам таъмири бениҳоят хуб, таъмири зебо дорад. баъд аз таъмир ҳеҷ кас зиндаги кардагӣ нест. дӯстони азиз, ҳозир аз сабаби ки срочно пул дар кор, хонаро мефурӯшам. шурӯъ мекунем аз ҳаммом. марҳамат дӯстони азиз, бениҳоят ҳаммоми зебо аст. фишори обро нишон медиҳем. инҷо ҳоҷатхона, системаи вентилятсия ҳаст. чӣ хеле ки мебинед, ва инҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, ин фақат дар навор мегад кардеста, дар ҳақиқат мегад намекунад. чӣ хеле ки мебинед, отопление ҳаст, батареяо часпондагӣ, якум кондитсионер, дуюм ҳуҷраам боз кондитсионер дорад. ва мана ҳамин гуна манзараи зебо дӯстони азиз. дар он ҷо аллакай барқи тоҷик ва эстакада, раҳи мошингард. марҳамат дӯстони гиромӣ. дар он ҷо масҷиди нав. ва инҷо дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, кондитсионер дорад. хона таъмири бениҳоят хуб дорад, таъмири зебо. ва инҷо ошхона дӯстони азиз. инҷо ҷои кухни гарнитур. марҳамат. ва инҷо чӣ хеле ки мебинед, труба барои витишка. кухни гарнитур кардагӣ нестанд дӯстони азиз, чунки ҳар кас бо хоҳиши худаш кухни гарнитурро мечаспонад дӯстони азиз.
нархи хона бошад 585000 сомонӣ боз савдо мешавад, срочно фурӯхта мешавад. Рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. Марҳамат дӯстони азиз, аз номи канали Домтиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавен ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунем, чунки нархи хона барои хайдорҳои аниқ савдо мешавад. Марҳамат дӯстони азиз, минтақаи бениҳоят хуб мебошад. Дар наздикиш мактабҳову садикҳову ғайраву ғайра ҳамашон ҳастанд. дӯстони гиромӣ, поликлиника, барқи тоҷик, раҳи калон, 91 микрорайон минтақаи бениҳоят хуб аст дӯстони азиз ва бо транспортам умуман мушкил нест ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. Раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. Барои реклама ба рақамҳои 907 145515 танҳо дар WhatsApp ё ин ки имо муроҷиат кунед. То боздид барори кор. худо нигаҳбон.